Assalomu alaykum podpischikoyi muhtaram, hammaton ба тинҷӣ, сеҳату саломатӣ. Имрӯза навори мо аз қали баланд мешавад. Имрӯз мана истаравшан ба ҳаво беҳад борони нахш шудааст, майда борон задааст. Имрӯз 19 май бороне ки аз пагару сар кардагӣ то бегоният дам гирифта борон задааст. Дӯстони азиз, анакун mana men vayba meguzarım. Mana panch kameraga unapеnkати медониton ki бисёр ҳамин одамҳо ба ҳам маъқул шудааст, ҳам профил беҳад зӯр качественный профил. Постоянно клиентҳо ба масалан кадомиш ки нишонтиям ҳамуна дида маъқул каросиянд. Бо одамҳо беам дидосиянд ки ҳам сифатнок, кадомишона ҳамсояшон ба задосем, кадомишона хонаш ба задосем, одамое ки хештаворошон мебинад маъқул каросиянд. Ҳама тарафа профили гарантирни. Аслан ин завода худаш ин профил ба 18 сол гарантия метиҳад. Барои рангашу барои ҳамин профила ягон ки қатъ шуда набрафтанаш ҳамин чизош ба завод 18 сол гарантия додагӣ. Мана дӯстони азиз, ҳозир оинаша мезанем, худо хоҳад агар оинаша ҳозир мезанем. Масъалаи оинаш мондагӣ, аз дарун дастакҳои рота задагӣ. Инҷо ҳоли нав строи кард. Мана беҳад ҷойошам хушрӯ. Мана аз тарафҳои дарунашам инҷа ба сар чироғаш нест, ҳоли участкаҳои нав будан ба чироғ намондагӣ. Мана ин тараф ангиш, мана дастҳои мана рота задагӣ аҷоиб. Мана шақар мана ҳозир оина кати вообще сабук мешавад. ҳозир ин штампикоша кандагӣ ҳозир худо хоҳад агар мешинонем. Мана бовар кинтон шунондан масъалаш биям эътиборомо сахт. дӯстон рост ва ин хеле вертикалниш биям ҳама тарафаш ба нигоҳ мекунем. дӯстони азиз, аз қали баланд бигӯ якта лайка мемонем, комментария як назм менависем. дӯстони азиз, имрӯз қали баланд ба мана бовар кинтон истаравшан ба борон ҳамин майда задост. майда аз ҳамин пайгори сар кардагӣ ду рӯз боз қариб борон. дӯстони азиз, мана ҳоли инҷа участкаҳои нав анакнун ремонт каросиям майда. ҳозир дастҳои ин дара мезанем, барои бор кардан удоб мешавад. дастиша гуроҳ мондагӣ. инашон главни дарашон хай оҳанин. ин пешаш 6 грани хона. мана дӯстони азиз, саломат шудан ба маҷбур шумо аз саротон дард набинад. ҳамин аз куҷое ки бошид хизмат ба халқи хизматаш ба кадом мана подписчикҳо занг мезананд. масалан амон аз панҷакин занг задосиянд, аз душанбе ҳар ҷо бе занг задосиянд, акони бодом, айсфара ҳар ҷо. хай акун куҷое ки бошад ҳамин барои ободи ҳамин ватано мо ҳама ҷоҳо мо хизмат ба тайёр. дӯстони азиз, аз саротон дарда набинад. саломат бошед, сарбаланд бошед. чӣ мегӯем мироншоҳ? иноба подписчикҳо чизе мегӯем? ин бачи чанд мешавад? мироншоҳ чизе мегӯем? якта инхикарамон, якта лайкамон. биё бача, кани якта лайкамон ин бачаҳо ба кани одам ягон тукарамон шуд. ин бачи шармгин. саломат боштон. мироншоҳ инхикарамон охе.
کلان شوی چیزه میشی اکوا چی میشی می؟ ها چیزه میشی کلان شوی چیزه میشی بچه؟ خانم میشه. ها؟ خانم میشه. خانم ساختگی میشم میگه این بچه همین بچه هم میشد همه خوردشیم من کلان شوام میگه همین خانه سازک میشم میگه سلامت باشتم